ҳабси духтари 18-сола барои паҳн намудани наворҳои хусусияти шаҳвонидошта. Фотима Амирхоноваи 18-солаи зода ва сокини шаҳри Бустон, ки бо мақсади зиёд кардани обуначиёни худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба паҳн намудани наворҳои хусусияти шаҳвонидошта ва истифодаи ибораҳои таҳқиромез машғул будааст, ба ҷазои маъмурӣ ҷалб карда шуда ба муҳлати 10 шабонарӯз ба ҳабс гирифта шудааст. дар ин бора хадамоти матбуоти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. Манбаъ дар идома афзудааст, дар шабакаҳои иҷтимоӣ блогероне пайдо шуданд, ки бо мақсади ҳарчи зиёд намудани обуначиёни худ наворҳои хусусияти шаҳвонидошта ва ё истифодаи суханҳои қабиҳи хусусияти ғайриинсонӣ, ки ба урфу одати мардуми тоҷик тамоман бегона аст, ба навор гирифта тавассути саҳифаҳои худ дар фазои иттилоотӣ паҳн менамоянд. ин ниҳод аз шаҳрвандон ба виҷа аз блогерон хоҳиш кардааст, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз истифодаи ибораҳои таҳқиромез худдорӣ намоянд.